дари беморхонаи бемориҳои сироятии шаҳри Хоҷанд дубора маҳкам шудааст, зеро инҷо минтақаи сурх аст. эҳтимолияти хуруҷ гирифтани мавҷи дигарбораи коронавирус мавҷуд аст. аз ин рӯ мутахассисони соҳаи эпидемиологӣ тавсия медиҳанд ки ҳатман бо ниқоб гардед ва масофаи иҷтимоиро риоя намоед. дар акси ҳол мавҷи навбатии коронавирус ба саломатии шумо хатари ҷиддӣ мегузорад. дар беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Хоҷанд гумонбарони бемориҳои коронавирус ва шадиди роҳи нафасу илтиёби шуш табобат мегиранд. ин гурӯҳ зери назорати духтурони сироятшинос ва эпидемиологҳо то беҳтар шудани вазъи саломатӣ бистарӣ гардиданд. ҳарчанд ташхиси онҳо манфӣ баромадаасту коронавирус нест, аммо духтурон баҳри пешгирӣ аз бемории сироятӣ онҳоро мавриди карантин қарор доданд. беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд соли гузашта ҳамчун беморхонаи госпиталӣ тибқи фармоиши вазири тандурустӣ шуда буд. аз ин лиҳоз то ҳол чӣ хеле ки вазъи пандемикии дигар давлатҳои дунё ноором мебошад, аз ин лиҳоз мо беморхонаи сироятиро ҳамчун барои чунин беморон ё ин ки барои гумонбарон мо онҷоро нигоҳ дошта истодем ва имрӯз ҳаст беморон, мо наметавонем гуфта ки ба пуррагӣ нест, лекин он бемороне ки мо онҳоро ҳамчун гумонбар ба қайд мегирем то он даме ки дар онҳо нишонаҳои беморӣ пайдо намешавад, то он даме ки мо ташхиси аниқ гузошта наметавонем барои онҳоро маҳдуд кардан аз дигар аҳолӣ паст кардани сатҳи сироятёбӣ мо онҳоро ба беморхонаи сироятӣ бистарӣ мекунем. ва ғайр аз бемории сироятии коронавирус ҳаст бемории илтиёби шуши мавсимӣ ки ин ҳам дар беморхонаи сироятӣ табобат гирифта мешавад. тахмина Усмон ва директори маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Хоҷанд мегӯяд ки ба шаҳр амрӯза меҳмонон ва сокинон аз кишварҳои ҳамсоя ва муҳоҷират меоянду ворид мешаванд ки вазъи эпидемиологӣ дар он кишварҳо нигаронкунанда аст. аз ин рӯ эҳтимолияти дигарбораи хуруҷи бемории сироятӣ дар кишвар мавҷуд аст, аммо барои пешгирӣ аз он мебояд сокинони Хуҷандро ҳамарӯза новбаста аз гармиву сардӣ бо ниқоб карданд, зеро ҳоло ягона роҳи пешгирӣ аз сироятёбӣ ин доштани ниқоби тиббӣ аст. онҳо бо беморони илтиёби шуш ё ин ки бо бемориҳои бронхит ки дар онҳо тасфи баланд ё ин ки он нишонаҳое ки умуман дар бемориҳои сироятии шадиди роҳи нафас ба қайд гирифта мешавад, мо онҳоро барои аниқу дақиқ кардани ташхис як бор дар беморхона бистарӣ мекунем. дар ҳолате ки мо таҳлилошон намегирем, агар ки таҳлилошон натиҷаи манфиро нишон диҳад, мо онҳоро ба хонаҳошон ҷавоб медиҳем, дар зери қайди назорати духтури табибии оилавӣ меистанд. мутахассисони эпидемиолог барон назаранд ки онҳо дар танҳоӣ аз ин беморӣ наметавонанд мубориза баранд. барои онҳо бояд сокинон ҳамроҳӣ намуда фаъол гардида сари вақт ҳангоми мушоҳидашавии ҳарорати баландусулва худро аз дигарон ҳифз намуда ба беморхона муроҷиат кунанд то дигарон сироят наёбанд. давоми аз ҳафтаи гузашта аллакай оғоз карда мо дар алоҳидагӣ бо тамоми қишрҳои ҷомеа вохӯриҳо ташкил карда истодаем. дирӯз вохӯрии мо бо кормандони соҳаи маориф, бо кормандони маркази саломатии шаҳр, бо раисони маҳаллаҳо шуда гузашт ва дар назар аст ки пагоҳ бо ронандагони микроавтобусҳо ва роҳбарони хатсайрҳо, инчунин дар рӯзҳои оянда бо роҳбарони ошхонаю тарабхонаҳо, чунки ҳарчанд ситоди ҷумҳуриявӣ қарор қабул кардааст ки тӯи домодию арӯсӣ низ дар доираи то 100 нафар гузаронида шавад, лекин мо бояд тамоми қувваро ба он сарф кунем ки ҳамин теъдод аз 100 нафар боло наравад ва тамоми қоидаҳои беҳдоштиро бояд ки дар он ҷо риоя кунанд. аз ин лиҳоз дида истодаем ки дар ҳақиқат дар шаҳр на ҳамаи аҳолӣ аз ниқоб истифода мебаранд. ҳоло ягон роҳи ё ин ки ягон доруворие нест ки ба пуррагӣ 100% табобат кунад ва ягона роҳи пешгирӣ ин пӯшидани ниқоб, истифодаи ниқоб, истифодаи антисептикҳо, риояи фосилаи иҷтимоӣ мебошад.
дар кишвари Ҳиндустон дар 4-5 дақиқа як нафар ки ба бемории сироятии коронавирус гирифтор аст ба ҳалокат мерасанд ки ин рақам ташвишовар боқӣ мемонад. Аз ин рӯ моро зарур аст ки барои ҳарчи тезтар пешгирӣ намудани ин бемории марговар чораҷӯӣ намоем ва бо муассисаҳои тиббӣ ҳамкории зичро ба роҳ монем, зеро сари вақт ошкор намудани беморӣ ба пешгирии он мусоидат мекунад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.